Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Мардуми ғариб, Худо нигаҳбонтон боша. Ба диққатон расонданем кадоме айшимо сарҳаду бур кардани ай no problem. Ин ҳами бачаҳакҳои хидмонст ки дар муроҷиат кинен ширкати Ҳамсафар плотна дар хизмати мову шумо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мардуми ғариб, Худо нигаҳбонтон боша. Ба диққатон расонданем кадоме айшимо сарҳаду бур кардани ай no problem. Ин ҳами бачаҳакҳои хидмонст ки дар муроҷиат кинен ширкати Ҳамсафар плотна дар хизмати мову шумо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мардуми ғариб, Худо нигаҳбонтон боша. Ба диққатон расонданем кадоме айшимо сарҳаду бур кардани ай no problem. Ин ҳами бачаҳакҳои хидмонст ки дар муроҷиат кинен ширкати Ҳамсафар плотна дар хизмати мову шумо.